мардо ҳамин чиз мешавад. Ин аз 18 сола то там 70-80 сола мумкин шавад. Ва имрӯз ҳам яке аз бемориҳое ки мо да ҳамин проблема буд, яъне ин бемор 70 сол гузаштаги солаш. Ассалому алейкум, бинандагони муҳтарам. Ба шумо дипломированный врач-уролог, андролог, хирург, уролог, врач ультразвуковой диагностика кинҷоинглаш. Бинандагони муҳтарам, тез сахт нахестани узи мардонагӣ ин яке аз проблемаҳое ки муаммоҳое ки глобалне аст. Бисёр мардо да ҳамин чиз мешавад. Ин аз 18 сола то там 70-80 сола мумкин шавад. Ва имрӯз ҳам яке аз бемориҳое ки мо да ҳамин проблема буд, мо вая операция карда ёрдам додем, имплант монем, фаллопротезированный однокомпонентный имплантом. Яъне ин бемор 70 сол гузаштаги солаш, синни солаш ва ин беморда якум оилаш аз ин дунё гузаштагӣ аст. Дуюм оилаш 40 солае, лекин дар мобайни 5 сол ҳамхобагӣ карда наметавонад. Ва мо ҳамин обследование кардем, лечение кардем, муаммо ҳал нашуд ва маҷбур шудем ҷемвалопротезирование кардем. Баъди ин операция бемор спокойно ҳамхобагӣ карда метавонад. Любое время ракета тайёр. хоҳад ҳамин рӯз мекунад, хоҳад баъди 1 соат, хоҳад баъди ҳамхобагӣ сразу ҳамин баъди 10 секунда метавонад ҳамхобагӣ кунад, барое ки постоянно узи мардонагӣ хестагӣ мешавад. Иҷада хиссиёт кардани ҳамхобагӣ ва дигар чизое ки пешоб кардан сперм аввал чӣ хел буд, ҳамин хел мемонад, барое ки мо ин импланта дар худи кавернозне тела мемонем. Ин ягон вобастаи ба роҳи пешоб дигар чизоба надорад. Барои ҳамин шумо да ҳамин хеле проблема агар доштагӣ бошед, албатта шумо метавонед якум обследование кунед, лечение. Як беморое ки ҳастанд даже мегӯянд ки ман аз дору безор шудам, бисёр дору мехӯрам, сарам дар мекунад, и сразу мо майора операция агар кунед мегӯяд, имплантация кунед, сразу операция мекунем. Агар ё набошад, мисол шумо дору қатъи, агар ин қатъи буромадан бошад, обязательно ҳаракат мекунед консервативно ира табобат карда. Агар набошад, баъд радикальный метод, уже лечение, оперативное лечение. Оперативное лечение ҳам 100% мешавад. Барои ҳамин хеле муаммое ки доштагӣ бошед, шумо дар комментария нависед, шумо ва навбат метиҳем, чизе ки бошад дар вақт, агар вақт доштагӣ бошем, обязательно вай ба ҷавоб метиҳем, як отдельно барои шумо видео мекунем. Саломат бошед, бинандагони муҳтарам, обязательно обуна шавед, подписаться кунед, лайк монед ва комментария нависед ва дигарро қатъи поделиться кунед. Ба шумо дипломированный врач-уролог, андролог, хирург, врач ультразвуковой диагностики кинҷоинглаш буд. Саломат бошед.